ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, хеле хурсандам ки шумо мана ин барномаи мо тамошо мекунед. рубрикаи само тоҷикистон тамошо мекунед бо забони тоҷикӣ. гуфтани ҳастам ки рӯза рӯз худо хоҳад дарсҳои мо монанд саволҷавоби мо беҳтар мешавад, хубтар мешавад. шумо саволотона тиед, саволҳои хубтар додан гиред. ман доимо ҷавоб дода меистам. ягон саволи шумо беҷавоб намемонад бачаҳо. майлаш ҳар боре ки ман саволи шумо ҷавоб мегӯм, ҷавоб агар ки шумо ба хуб аст, маъқул аст, фикри худатонро комментариҳо нависед, на пункт хати нависед, 1 2 3 ман чӣ гирифтам гуфта. баъзеам ё рафиқотон бошад ки ҳамин хел саволо ҳаёташ ба ҳасту ҳамин хел мушкилиҳо ҳаст. шумо вобарое кунед ки воам як чӣ ёд гирад, ки халқамо бисёртар омӯзад. аҳмад ҷон, устод ассалому алайкум, умедворам саҳату саломат ҳастед. устод, дар Москва бекор мондам, қарздорам аз банк, аз ёру ҷураҳоям. дар карантин хеле фиреб хӯрдам. ба советҳои шумо муҳтоҷ шудам. илтимос устод, ягон маслиҳати хуб диҳед ки ман роҳи ҳалли мушкиларо ёбам. бародари азизам Аҳмад ҷон, ҷои кор ёб. барое ки қарз бироӣ, даромад сохтан дар кор. ҳама мо фиреб мехӯрем, ҳама мо хатоӣ мекунем. лекин фиребхӯриҳо хатоиҳо акси ин хатои ин чӣ гум, ин камбудии дигарон нест, ин камбудии ману ту ҳасте Аҳмад ҷон. барои ҳамон аз чӣ сар кардана дар кор ҳаракат кун ки як соҳаба мутахассис шав. як соҳа вай чизи кори сохтмонӣ айме, кори савдо айме, кори шафёрӣ айме. як соҳаба мутахассис шаву, ҳамона қапидагӣ. вақте ки мутахассис шуди, ҳамон кора қапида рафтӣ, аз ту фоида ки шуд ҳамон организация ба, аз кори ту фоида шавад ҳамон корхона ба, ту ҳеч ки фиреб намекунад бачам. ягон вақт одамо намехоҳанд ту фиреб кунад, агар аз ту ҳамоно ба фоида бошад. не агар ки ту ҳамон ҷа ҳамон кора мутахассисона профессионална натонӣ кардану тапляп кардан гирӣ, как попало қабли русо, баъд он вақт ба ту ё пеш мекунанд кор ё ки намемонанд. баъд аз як кас ки қарз гирифтӣ, ҳама қарзге ки додан тои зиёд нагӣ, дигар қарз нагӣ, ягон вақт қарз нагӣ. орзу кун ки дигар ягон вақт қарз нагирӣ. ният кун ки парвардигор ман ба қуввати фаҳмиш ки ман ягон бор қарз нагирам, ба худо хоҳад корат пеш мерад. майла барои ҳамон якумин коре кунӣ, як соҳаям меқапӣ, орзу мекунӣ, ҳамон соҳа мутахассис мешӣ, ҳамон соҳа профессионал шуда мебаравӣ. хуб, саволи дуюм. ассалому алайкум устод, ман дар Москва фурӯшандаи орехи сухофрукти ҳастам. якта идея дорам. оптове пастелни бельё полотенса харида дар муҳлати як ҳафта ва аз мағозаҳои гастрономӣ ҷой аренда гирифта савдо мекардагӣ ва вложение потребуется максимум 50 000 рублей. Думаю, с другом совместно сделать так, как он гражданин России, он мой одноклассник. Что вы посоветуете? Заранее спасибо. Худат сухофрукты фрукты иқтисоди. Неки мехоҳӣ ки бизнеси пастелни бельё багузарӣ. бо як бора дигар мехоҳам саволот нахстар хонам ки фаҳмам. якта идея дорам. оптове пастелни бельё полотенса харида дар мухлати як ҳафта аз мағозаҳои гастрономӣ ҷой аренда гирифта савдо мекардагӣ. ту мехоҳӣ ки пастелни бельё савдо кунӣ ё полотенса савдо кунӣ бачам? ин ҳар якташ ҳар хел коҳе. агар ки ту полотенса ё пастелни бельё ҳамаша як ассортимент карда гирифта гастроном ба ҷо аренда гирифта кунӣ, ин идея хуба, идея бад нест. агар ки ҳамаги 50 000 рубл ҷо, мисол 50 000 рубл туба достаточно бошад карданат дар кор. ман якта маслиҳат метиҳам, натарсида карданги. то сар кардан накунӣ, намефаҳмӣ идеят кор мекунад ё не. ҳамон гастроном мумкин ягон кас ҳамин хел небольшой ҷо гирифта, як ҷои хурдтарак гирифта ҳамин пастелни бельё мумкин савдо карда истодагӣ боше ё набоше, мо намедонем. ман намедонам бачам ростига. барои ҳамон ту ҳамон ҷиба якта кун, рисковатам кунӣ ки якта кун, якта ҷо кушода кун, попробовать кун, таҷрибӣ корӣ кун мешавад туба. не ки худи идеяи фурӯши пастелни бельё ин бизнеси хубай. пастелни бельё мана мисол полотенса ин чизо ин беҳад бизнеси хубай. ин бизнеса чӣ хел сохтан дар кор, ҳамин пастелни бельё полотенса ин чиза. ин бизнеса аввал ба 10 20 30 аввал якта ҷо мекунӣ, якта ки кардӣ прибилаша бин, прибила чанқа мешавад. ба ҳамон якта нигоҳ кун, аввал якта кун, якта мисол небольшой ҷо ҳамон гастроном ба мегирӣ мекунӣ, ҷо ба мегирӣ кун, якта кун, ё ки отдельный магазин, отдельный стоящий магазин мегирӣ гирифта кун, якта кун.
постельные белье, ночнушкою, полотенце, ҳамин чизо, носкою, ҳамин чизо бошад. Якта кун. Вақте ки прибыли шадиди фаҳмиди, якта партнёра ёб, инвестиция кунад, ҳамин якта 10 кун. Неки пеш аз оне ки инвестора мегири, аввал автоматизация кун, бухгалтерия наладид кун, система наладид кун, баъд коввая. Баъд фокусатамону коре карда ҳамин якта 10 кун. 10 ки кардӣ, ҳамин 10 ҳамин ба поставка баъд прямой наладид кун аз Хитою, аз Узбекистону, аз Тоҷикистон ки ҳамун пастелни билои ҳамун чи материалош аз Хитому мерад, бисёраш Узбекистон бисёр мерад. ҳамун бренди худат метии ҳамин Узбекистон духта додан мегиранд ту ба Тоҷикистон ба Хитой ба. Баъд корат пеш мемеравад. Барои ҳамун не ки барое ки ту ин кора бинӣ ки мешад намешад, якта карда дидан дар кун. Аввал якта карда сар карда дидан дар кун. Саволи сеюм. Ассалому алайкум устод Давлатов, ман Соҳибҷон ҳастам. Маълим як савол ҷиддӣ ҳаст. Саволи ҷиддӣ мехонам. Майлаш Соҳибҷон. Ман додари хурдам ва як подшоҳамон, ман додари хурдем ва як подшоҳамон, шавҳари хоҳарчамон якҷоя кор мекунем, ширикӣ. Тӯли 10 сол ҳаст ки мо якҷоя кор мекунем. Ман калонӣ бошам дар байни мо. Ҳамаи қасол кор мекунем, аммо якдигар фаҳмӣ нест дар мобайни мо. Ҳатто чунин аст ки додари хурдем ва подшоҳам ягон корро бе иҷозати ман намекунанд. Мо соҳиби 3 бизнес дорем. ҳаҷми товарооборота мо $400,000 амрикоӣ мебошад солонаш, як сол ба. Додари хурдем ва подшоҳам масалан ягон коре надоранд. Додари хурдем ва подшоҳам масалан ягон коре надоранд, нарх боло мерад ё поён мерад, парво надоранд. Надонам сабабаш чӣ бошад. Бисёр кор мекунанд, монда мешуда бошанд, барои ҳамин бошад. Ба ман ҳам гапҳояшонро гуфта наметавонанд. Ман он чизе ки мегӯям доимо ҳақ хуб мегӯянд, фикри худашро баён намекунанд. То напурсӣ, намедонам айб дар ман бошад ё дар онҳо. Устод як равшанӣ меандохтед. Бародари азизам Соҳибҷон, хеле хуб ки шумо мехоҳед ки команда хати кор кунед. Ин хеле хуб. Шумо хеле хуб ки ҳам додаратон қати, ҳам подшоҳтон қати якҷоя кор карда истодед. Ва як корро ёд доданатон дар кор. Ва ё бояд ки корро ёд гирад. ҳозир ҳамин кори карда истодагитон шумо бояд ки корро ёд тиҳед ва ёҳо бояд корро ёд гирад. Ва ёд дода, корро ёд дода ба пеш бурданатон зарур. Ва ё бояд корро ёд гирад. Хуб, ин беҳад зарур. Ва ё корро ёд гираду действительно дар ҳақиқат мутахассис шавад. Ана чӣ ба во фикраша намегӯд, ин ду сабабаш аст. Як сабабаша худатон гуфтед, мумкин монда мешад. Одам ки сахт монда шуд, бевақатное ки кор кард, вай ҳамин фикронаш дига шуда мебаравад. Фикронаш аста-аста паҷмал шуда мебаравад. Ҳамин ки вай куш башам, мана пулташ. Шаббам дагно. Вақте ки одам монда мешад, вай фикронаш суст шуда мегирад. ҳамин одами монда ба ягон чӣ намефорад бачам. Шумо пагоҳи рӯз ба пурсед фикра ва бегаҳӣ ба не. Пагоҳи рӯз ба пурсед фикрат чӣ хелай, мана ту 10 сол ҳаминҷа кор мекунӣ, кадом маҳсулот нақстар меравад ба фурӯш, кадом коргаро ба чӣ хел кор кунем. Шумо якҷоя кор кунед, ман намедонам кадом соҳа ба кор карда истода бошед якҷоя, неки ҳамин гуфтаги ма кунедаги кортон мешад. Пагоҳи рӯзӣ ба майнаи сари одам дам гирифтагиай, фикри одам тозаҳай, ақли одам пурраҳай, ҳам гуфтанам метод. Барои ҳамон шумо ҳаракат карда пагоҳи рӯзӣ ба кор кунед, пагоҳи рӯзӣ қати одам ба кунед, фикротуна, маслиҳатотуна бегаҳӣ ба фикр карда бинед ҳамин нақши кашидагии пагоҳи рӯзӣ кадомаша ҳал кардан тоистед. Ҳар пагоҳи рӯзӣ бояд ки нақша бегаҳӣ ба отчёт. Пагоҳи рӯз ба 5 минутка барем, бегаҳӣ ранги отчёт ҳам ман ин кор кардем, ин хел шуд. Итоги рӯз ҳар рӯз буданаш дар кор. Агар ки ҳар бегаҳ итоги рӯз гузаронед ки чико кардем, ман ҳамин хел кардем, ҳамин хел шуд, кора тез ёд мегирад, ҳам кор тез мешад. Ҳам кор тез мешад, ҳам кор пеш мерад. Кор тез пеш мерад. ҳамин кор агар кунед, кортон хеле пеш мерад. Якум сабабаш ки мо монда мешавем. Дуюм сабабаш ки шумо ва ё ба ягон хел ҷавобгария надода истодед. Шумо ба власт надоданед. Шумо ва ёд доданатон дар кор. Ҳозир шумо худатон ва ёд додаги фақат бар, биёр, мон, гир, ҳамин хел чизҳо ёд додаги.
не ки вак именно кора пухтакорӣ карда, кора сохтан, кора профессионална сохтан ёд додагитон не. вақте ки одама профессионална кора кардан ёд наметиҳад, вай аз куҷо ёд мегирад? ва шумо худатон ёд доданатон дар кор ки вай ёд гирад. ба вай аста аста ёд мегирад. не ки вақте ки шумо вай профессионална ёд додед ёд мегирад. ёд натиҳед ёд намегирад. хуб, барои ҳамон командатон қати якҷоя нақша кашед, якҷоя маслиҳат кунед ва ё одат кардан мегирад. баъд фикраша гуфтан мегирад. баъд ин як моменти. сеюм моменти инаш ки сеюмаш ки ва ё бояд ки шумо шарм накунад, бояд ки шумо натарсад. барое ки во шарм накунаду натарсад, шумо во ба властиед, ки во шумо бовар кунад, баъд вай фикраша гуфта мегирад, баъд вай доно шуда мегирад. вақте ки во доно шуду, вақте ки во ин бизнес нақстар фаҳмӣ, шумо ба осон шумо метавонед ки во монед худошон кора бурдан мегиранд бе шумо. ҳозир бошад ҳамаи бизнес кардани шумо бадия бе шумо ягон чи пеш намерад, чунки ҳама чиз шумо контрол карда истодед.